Салом алейкум ҳама каса. Якм то даҳма камтар проверка сахттар мешавад. Одамои бедакмид берун мерунда камтар фурбигарден, эҳтиёт кунед. Кадомита ки интернеттон безеб кор мекунад, VPN-и нағз намёбен, дар ҳамин комментария ма VPN бинависен, роитон мекунам. Одамое ки хона рафтаниян, номерои телефонма дар боло мемонам, ба ҳамин номеро занг занен, дар WhatsApp нависен, билети арзон ба нархи дастрас мегирен мерен. ё ин ки кадомитон бедакмитен, трудовой договортон дар корай, ё ки проверка кардан дар кораи бедакмитора, чӣ хизматрасонӣ бошад, дар ҳамин номерои болои экран нависен. Иншоалло ки дастгиритон мекунем, ёрдамтон мекунем. Ногуфта намонам ки 5 комментария кадомеш ки бисёр лайк бигира, ҳар як комментария да 1000 рубли мепартом. хостам як комментария да 5000 партоми хеле камтар намерасад. Барои ҳамо 5 кас да мепартоем да ҳама да бирасад.